тоҷикӣ оддии мо мебошад, ки аз маҳсулотҳои маска, орд ва ками шакар, намак ва об тайёр мешавад. Онро тайёр менамоем. Ин хӯрокро мо аз бибию бибикалономон, аз хуштоманомон, аз модаромон омӯхтем, то имрӯз ҳамин хӯрок аз байн наравад. Чунки дар таркиби ҳамин ваё ғизоҳое ки дар организми инсон фоидаовар аст, ки инсонро ба қувват мекунад ё аз ҳар намуд касалиҳо ҳимоят менамояд. Акӯ равған қитиам мумкинай кардан, лекин ки маски хонагӣ нақстарай, хубтарай. Қаймоқ қати. Мо ҳами ин хӯрокро мо метавонем ки аз қаймоқи болои шир мегирем. Ами пешвақтҳо модаҳами хеле нишон медоданд, ки ширро дар лаганҳо хел карсонои калон мегирифтанду дар ҳамин ҷои вай мемонданд, ки ҳавораст бошад, дар болош дока мепарпоянду ҳаму болош қаймоқ мекунад то саҳар пагоҳи рӯзира. Ҳамуро ай болои вай мегирему мо саҳари субҳонада ҳамин хӯрокро тайёр мекунем. ин рӯзо дар мо кам истифода мебаранд. Кам хай мо истифода мебарем наврӯид, ҳоли вақта намехӯранд. Қадимоҳо мехӯрдан як хӯрока. Ва меша ови тарбузам қитӣ кини хӯрокда. Акид қариби тарди тайёр шавиш, акид тарбуза овшо меполаем, ва гашта ҳамида алдараш мекунам, мендозан охид бо мазза хушхӯр меша. Ҳозир хай ака наврӯид намехӯра ира. Яким мисол мо ҳамон. Ёким равғанаш бисёрай, ёким хай иммунитетшон ягон гар пастай қабул намекунанд, ёким ҳозир ай магазино бисёр ҳар чиёро истифода бурдан барои вай иёро хӯрда наметавонанд, ёким кам мо ҳамиёро кардостем барои вай мумкин як нави нав дар назари ӯ ояд, ки иқа бисёр ҳар ҷо истифода намебаранд. Дар зимистон ҳам бояд мо бикунем барои саломатӣ, барои нами грипп бисёр мешанд. ин ғизоҳо ҳамин саломатии одамда фоида дорад. Одам мустаҳкам мегирад, ба қувват мегирад. Аку мардуми пеш ҳам ҳами як тахсири ма буд, саҳарида мехестад, ҳами хӯроки пагоҳи рӯзишда хуштоманам ҳам хеле ғизоҳо тайёр мекард, ки вай адир мера мегуфт. Адир мера мегуфтад, гандум медарава вай да ба қувват шавад. қуввати кориш зиёд шава гуфта, ҳам хеле короро мекарданд. Аку ҳозир мо ҳамиёро бояд кардан гирем, ки дар оянда ҳами наврасоям, ёшоам, келиноям, духтаромонам ҳамиё як камтар қувватшон зиёдтар шава, ки мақсад ягон кор карда тавонанд. Хеле сол омадагем ҳамиҷа. Хай як чашмон дар хуштоман, як чашмон дар кор буд. Мисол мо ҳамиё кор ёд бигирем да. Ҳами вақт ҳаракат мекардем. ҳами ай хуштомоно ёд мегирем кӯи корро. Мо иш вақт модаро дарав чӣ кардагӣ нестам. Мо хай мехел кардем, мекардам хай. Солҳои пеш баъд хеле маскаро ба даст мекашидам. Чахчу, ём хеле доштам. Ҳозир хай мо ака қуввии совет ки мисол совет ҳастай ку. Мошинаҳо тайёр мекунем, мендозем, мекашем, мегирем. Неки хеле саломатии одамда фоида дошт. Вай хуб буд ки мода варзиш мешид. Варзиш мешид. Дастқати вай кардан. Ҳозир бисёр коро вай шидигия, келинчикода бисёр коро осон шидигия. Хай ака бо айҷиси қақа худшонам вай кардан гиран варзиш кунанд, бо хуб меша. Ёким либосшӯйира дастқатӣ намешуванд. Қадом дидагӣ нестум балнисара. Та ҳозир ма 7 фарзанд дорам. Мо ҳоли фарзандон солим. Хай шавҳор додам рафтан. Хай саломатишон соза. ҳоли хай ка навера чакон ами зимин да намеғалта черем ной. Арахит, хай мирим охи. Алмот ами хӯрокор нохӯрданай. Айсои ғизои носолим истеъмол кардан. Агар ки ғизоҳои солим истифода барем бо нақстар. Рӯи шир мегирифтем саҳар, нун реза карда мехӯрдем. Хай ака милӣ ордов буд мисол. Хай ёро мехӯрдем, роғуни зағир қити фатири шакаров мекардем. Ҳозир чӣ? Сухари биёр, биряролтон биёр, тарка қоқа биёр, гудака сосиска биёр. Ёро метиҳан хай чӣ? Солимиё чӣ ай? Ҳичи. рӯи ки дар вақте ки дар хона будем, ёш будем, бо иқа аҳамият намедодем. Ҳо модаромон мегуфтанд, мефармуданд кор ёд гирен, ояндада дар кор меша. И гапҳо буд. Некем ки хай мумкин ёшӣ кардем. Вақте ки хони хуштоман омадем, нишон дод мона. Хуштомани ма инсони хуб буд некем. Ма хай ака намедонам дар гап ма дар ягон ҷо гуфт, нагуфт. Некем ма ягон бор нафаҳмидам. Вай ма да кор ёд дод, ма умуман кор кардагӣ набудам дар хони хидмат. Хай ё эркагӣ мекардем, ака намедонам. Ака аяк ҷиҳат хуштомоноям келиноро бо иқакак ётиян нақстарай.
мумкин бисёр одамо ранги мо ҳаста ки дар вақти ёшишон намекунанд ахони хуштоман ки омад кор қимтар метова лекин қини рака бояд ки пушти сар кунем да ами коре кунем ки мо ами дили хонаводаро биёвем вай барои фоидаи худмонай барои ояндаи худмонай ягон калон намега ки мисол ту ягон кори нодуруст ку ё раҳи нодурустро бира хай милли махмон далда ҳозир далда шидай баҳорай нагоҳ алаф бисёрай наҳотода хай бозор меорем бисёр айҳото далда мекунем деки чанголи хуб буда чанголиам фатир қатӣ мекунанд фатир равған ҳами равғани маска қатӣ фатир аввал мекунанд бо равғани маска қатӣ реза мекунанд амо фатири кардагиро дар ҳами таваққо реза мекунӣ бо маска қатӣ ҳами чи вайро якҷоя мекунанд чи омехта шава майда кардада баъд савчаро ба маззатарак мегиранд мерезанд дар болош мекунанд ӯ ҳам авқоти ҳами ба қувватай да одам ба қувват мегирад чӣ қадар зиёд маскаро бо руғани зард мекунанд анака бо руғани зард меша оши палава меша ман як ҷо рафтам порина манту кардам ба ҳамин руғани зард бовар кун мантуро ба хӯрдан сер намекунӣ не ака зимистонда бо ҳамин руғани зард қатӣ қаратов анами қаратовам чӣ қа ваи шакаро ами шакаро ами руғанои ами ваёе ки ай гов тайёр меша ами қишлоқда ки истифода мебаранд ҳамо қатӣ меша ҳамон нақстара ҳай ака айзани ҳунарванд албатта вае ки вобаста ки мақсад агар ки ӯ бигира бо метавонӣ ки ҳозираҳоро ягон булучка мекунанд пичинак мекунанд ҳама чӣ мекунанд ай ҳамо ширу маскаву қаймоқу ай ҳами руғани зарду ай ҳами чиё руғани зарди бисёр истифода намебаранд лекин ки саломатии ҳама да руғани зард фоида дорад ай ҳама беҳтарин руғани зард ай пешвақт сирм як адад доштаку бегаҳда меомад поошо мешуштак руғани зард мекард ва хоб мекарда ки ҳами поима кӯда худи адирда мерафта ки ҳамуҷада биқувват шо гуфтан лекин биқувват буданд то ҳамидама самбуса аз алафи ҳами вай ҷакҷак мечинем ай ҳавлиёмо самбуса мекунем фарзандомон қитиба мехӯрем самбусаро ҳами алафи ҷакҷак пудина ҳами вай мероя пеши ҷӯйборода пудинаро мечинем ай пудина ай ҷакҷак самбуса мекунем пирашкӣ мекунӣ ай самбуса манту мекунам фоидаш хушрӯй гуфта ҳамаш фоидаоварай эливак мекунем ҳамо эливак фақат ҳамин намуди алафо доранд дар ҳамо таркибшон да ҳозир ҳами витамино дар ҳами алафо ҳастанд ки витамини бам дора эсам дора ҳарча чӣ дора ва ҳами фақат ҳами баҳорда ҳастай ҳами алафо фатир мешӯрем аз орду аз обу намак камтар равған фатир мешӯрем баъд вай мекунем мепазем дар чакдон пухта кишид вай мекунем фатира дар тавоқ реза карда майда руған маски говиқти баъд савчаро реза мекунем болошда мерезем баъд мегирӣ вай мекунӣ мешинем мехӯрем ака ҳами фарзандоқти не ҳамин намудои витаминоро дорада дар таркибшон ҳами алафо ака ята не ҳами ваёи савз даҳам бисёртар савзои норинҷида буда бирин дар таркибшон ҳами витаминоро доранд кадом витамино айшин бобро дӯста рубичда асос ами маҳсулоти оддияи рубич ки фақат дар ӯ маскаҳай ордай камтар намак барои аку таъмушвай шидан шакар медозем ахири ҳамуда мо пиёла қити бо чен карда я ов медозем як пиёла ов дар кор меша ҳавайро якҷоя мекунем аку омехта ҳамун омехта кардан мегирем то ҳамун худаш маскаш равған меша ов меша дарини ҳамуда орди ҳамун ки боша дар ҳамун равған сирх меша ҳами хелвай карданда хай ҳозир бо мо тайёр кардем нишон метиҳем ҳамуда тамом дига ҳеҷ дар кор нестай хӯроки милли оддияй 15-20 дақиқада тайёр меша ака бисёртар зимистонда ба хӯроки пагоҳирӯзӣ саҳарӣ ҳами хӯрок хӯрданда мехӯранд ки мақсад ки гуфтам ки одамои пештар ака ҳами хел буданд ки мехӯрданд адир корда меромаданд ба қувват мегирифтшонада ака ҳами хӯрок мо мекунем ки ҳаракат кунанд ҳамун ҳазм шава дига хӯрокҳоро ҳами хеле ки мақсад ки хӯрдию ҳаракат накардӣ ӯ ҳазм нашава ҳамун одама бемор мекунад гадудои зери меъдашда ҳамиёда зур меояд барои ҳами вақте ки хӯрданд камтар ҳаракат кунанд ҳаракат кардан хуб ай ки вақте ки ҳаракат мекунанд
خیلی هم سلامتیشون خوب میشه، هم خوراک خوردگیشون هضم میشه. وقتی خوراک نصفی روزی ده میخورن استفاده میبرن همیره حل کرده نمیتونن یا که هوا گرمی بد باشه گرم نمیتونن. اگه پگوی روزی ده هوا شروع سلقی نه اما آدم ده خوبه. وقتی که دیگمون تسبون میشه اول همین مسکره میدازیم در درونش که روغن تاجیکی، مسکی تاجیکی خونگی. بعد ایوای همین که انداختیم با ارد شوی میکنیم. ارد میدازیم. وقتی که ارد همین خیلی انداختیم همین تف دادن میگیریم شه. کوفتن میگیریم تا همین گردی انداختگی ما در درون همون سرخ شیدنش. ایرو بگیریم سه. و نگاه میکنیم که چقدر میکنیم همیره ده. حاضر سخن شده. حاضر آیسته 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 تو دادن میگیریشه تو دادن. علوش سختی بد نمیمونیم. همین میونه سوختن گیره که یک بار این میسوزه با. همین خیلی ملایم سوختن میگیره تا همین روغنش جدا شده نه. روغن ای همین ارد جدا میشه. اگه تابستان ده اندک خوردنش وزبین باشه با اوی تربوز قطی کردن ممکنه. انکه شکر کمتر میدوزیم вже ویشی دوسته جیدوشی دوسته خودش. کمتر که باشه با کمتر میکنیم شکر میدازیم او مثل حولا بوده مثل اردو میشه گرده در اردو هم سخته میکن. کمتر اکه او باید میکنیم. یک قاشق میشه ده یک قاشق کلان آب میدازیم وی کم بدنش. اگر که باز زیاد که کردیم باز زیادتر انداختن میگیریم. و وقتی که آب میدازیم یک جایی میکنیم همین جدوی با نخستر جدو میشه ده روغنش ایتنی همون گرد با جدوتر میشه. با آمیخته کردگی ما میجوشه در دری همون تمام میشه. او باید نمونه درنی اوده. مادرم میکردن نه که ما یوشیمون بودی که اهمیت نمیدادیم. بعد که خشتومانمون کردن و نگاه کرده همین خیلی یاد گرفتیم. خشتومانم یاد گرفتم. حاضر با خیلی دخترها دا نشون میتیم، کلینا دا نشون میتیم، یکم همسایه اگر که وای کنه همسایه دا نشون میتیم که یاد بگیرن بکنن برای همین غذای سالم بدنش. اما روغنش ای اور جدا میشه. نه خیلی جدا میشه. نه علاقه تیار شد. وقتی که تیار میشه همین بوی همین میبروید در همین وای میفهمی بوشه که همین این خوراک ملی ما تیار شد. خوراک ملی تاجیکی ما روبیچ تیار شد. او قدر وقتی زیاد هم نمیگیرد، وقتی کمتر میشود برای استفاده بردن صبحانه خوبتر است.
барои саломатиам фоида оварад.